салом ба аъзони гурӯҳи пайвандгар, умедворам хуб ҳастед. Ман қарор дорам дар назди шафтолӯи анҷир шафтолу, яъне кулча шафтолу, дар ҳар минтақаи Тоҷикистон ҳар намуд мегӯянд. Яке аз беҳтарин шафтолу, аз ҳама ҷиҳат, аз касалӣ, аз ҳосил, аз мазза беҳтарин шафтолу. чӣ хеле ки дар видео маълум аст, ҳоҷат ба таъриф нест. чӣ хеле ки ҳосилро мебинед. ин шафтолӯи аст барои боғ ҳам тавсия медиҳам кадоми боғ кардани аст. шафтолӯи июлӣ мегӯем, яъне дар июл тайёр мешавад ба фурӯш ё барои истеъмол. ҳар як меваи мо пай дар пай гуфта будам аз май сар мешавад то октябра шафтолу нектарин дорем ки видеош ҳамаш дар гурӯҳи мо аст. марҳамат. хубиш ки ниҳоло бо кафолат, яъне ки чизе ки нишон медиҳам, масалан аз ман анҷир шафтолу мегиред. чӣ хеле ки дар видео нишон медиҳам, яъне беҳтарин шафтолу, анҷир шафтолу, кулча шафтолу, чӣ хеле ки дар ҳамин видео нишон медиҳам, муҳим ки ниҳолҳои мо бо кафолат, кадом ниҳоли намудӣ боша фарқ надорад. агар шумо аз мо кулча ё анҷир шафтолӯи ки ҳамин чӣ хеле аст харидорӣ мекунед барои бозор, барои боғ, кафолати 100% медиҳам. вақте ки шумо ҳосилро 2 ё 3 солагӣ мебинед, худохоҳад ҳамин шафтолӯе ки ман нишон медиҳам аз ҳамин мешавад. барои ҳаҷм калон, ҳосили бисёр, ҳатман абрескаи хуб мекунем ва ғизои хуб медиҳем. дар сорти шафтолу кафолат медиҳам яке аз беҳтарин шафтолуҳо, аз ҳисоби ҳосил, аз ҳисоби боқувват будан, аз ҳисоби касалӣ кам шудан ва аз ҳисоби маззааш яке аз беҳтарин шафтолуҳо. марҳамат. барои истеъмол тайёр. кадом яке аз ҳамин намуд шафтолу ниҳол дар кор бошад, марҳамат, худохоҳад аз 1 декабр метавонед аз мо дархост кунед. ниҳоли бисёрам нест. ҷазирам бошад, барои тамошобинон як ташро истеъмол мекунам ё нишон медиҳам дохилашро чӣ хеле аст. марҳамат. яке аз беҳтарин шафтолуҳо, беҳад ширин аст, каме дигар бестад мулоим мешавад. саломат сарбаланд бошед. лайкро фаромӯш накунед.